خب سلام و درود به پایان و تمام هموطنان عزیزی که ما رو میبینن و دستگیری میکنن و دستگیری کرده اومده ایستادن امروز تا امروزه و امیدوار هستیم که آینده هم مییم دستگیری میکنن. دوستای عزیزی بینهایت گرامی هموطنای عالی قدرم، اگر امکان که داشته باشین همین навора گویم пабратски падилид кинен то ки дигар инсонҳо ҳам тавонанд аз ин навор баҳра баранд. ман худмо ҳама вақт дар фейсбуки худам падилид мекунам то ки обуначиҳои фейсбуки манам дохил шаванд, аз ин наворҳо баҳраманд шаванд. имрӯза меем каме суҳбат мекунем дар бораи болоравии нархҳои гӯем ин ё он чизҳое ки ба зиндагии мардуми Тоҷикистон як каме муҳимтар ҳастанд, як каме не, яъне ки мисли обу ҳаво муҳим аст. ва имрӯз ҳукумати худкумаи Эмомалӣ Раҳмон мусибат дар Қазоқистон ҳаст, аммо дар Тоҷикистон гӯем ки нархҳо гӯем ки боло рафтанд. на танҳо нархҳои гӯем ки хӯрока, ҳатто ки орд ба 300 хест аст, на гӯем ки ҳатто ки ҳавопаймо, яъне чиптҳои ҳавопаймо имрӯз, гарчанд ман барои шумо наворшам мемонам, пешапеш ба Радиои Озодӣ гӯем ки ташаккури худман мекунам ва миннатдориам мекунам ки мисол мо аз наворҳои ӯ каме истифода мебарем. Умедвор ҳастам ки яъне нороҳат нашаванд азбаски мо материали ӯро каме истифода мебарем. сабаб ин аст ки яъне мо наметонем инсони худмона, яъне ҳамчун журналист дар Тоҷикистон гӯем монем кор кунад. ҳар инсоне ки агар аз номи мо кор мекунад, ӯ дар Тоҷикистон дар айни ҳол террорист, экстремист, сепаратист, намедонам дигар тамоми унвонҳои баъди рӯи дунёро дар калаи ӯ зада бурда, бозам хиёнат ба давлат, ба миллат, яъне пажизм суд мекунад. барои ҳамун дигар то ҳол ки Радиои Озодиро ин хиёнатҳоро назадиянд, не ки ҳоли меган, ай қафош дар комментҳо бисёр мушоҳида мекунем, не ки ба ҳар ҳол боло рафтани нархи гӯем чиптҳои ҳавопаймо, яъне на билети самолёт ба забони русия агар бигирем ки боло рафт. мо бисёр дар инҷа экспертҳошам гӯш кардем, экспертҳои Раҳмоновам гӯш кардем ва экспертҳои мустақилам аз наворҳои Радиои Озодӣ гӯш кардем. воқеан ҳам як хандаовар аст, бигем ки як ахмақбозӣ аст ва инам боша содагии миллата нишон медиҳад. содагии миллата нишон медиҳад ки миллат ба ҳар гапҳое ки ҳамон як инсон агар вазифадор боша, ҳар чи ки бигӯяд ӯ туғрӣ гуфта истодааст, яъне бовар ба суханои ӯ мекунад. дар асл агар мо қазияро нигоҳ кунем, ҳукумати Раҳмонов аз мусибати миллат пул кор мекунад, фақат ягон бигем ки чизе надорад. бибинед дӯстои азизам, оддитарин чиз да мо меем бигем ки аврупо фарз кардем ман рафтанӣ ҳастам ана гӯем ки Франсия, ё ки ман рафтанӣ ҳастам Англия, ё ман рафтанӣ ҳастам Швейтсария, ё Шветсия, ё Норвегия, фарқ надорад. ҳар кишваре ки ман хоҳам, дилхоҳ кишварам, аммо дур аст, мехоҳам ки равам, мехоҳам ба тариқи ҳавопаймо равам ё ба тариқи автобус равам. яъне ман имрӯз дар Аврупо нуқтаҳои чиптафурӯшӣ гуфтани чиз дар Аврупо вуҷуд надорад, нести чиз. нуқтаи чиптафурӯшиам ҳамин аст, инаме нуқтаи гасница сёмка карданам инаме аст, дар дастам аст. ҳар чизе ки ман хоҳам дар дуруни инаме ҷошидагӣ аст. аммо мутаассифонара бибинед ки як инсон аз Хатлон ё ки аз Бадахшон мехоҳад ки Москва бирава ё Россия бирава, ӯ ҳатман бояд
дар уҷа чиптора қавза када мебаранд қимат, ӯ бояд душанбе биёяд, кӯча ба кӯча гашта нуқтаҳои чиптафурӯшӣ сурати самолёт мондагӣ рава дар уҷа. аз ҳама аҷибаш эксперта як баҳо дода истодааст, мегӯяд ки чиптаҳоро инсонҳое ҳастанд ки мегиранд, яъне як лухт. гӯш карда истодем шумо? ябор ба диққат гӯш кунед. инсонҳое ҳастанд ки чиптаҳоро мегиранд як лухт ва дар болои ӯ, яъне дигар дар ихтиёри ӯ аст, нархгузорӣ мекунад, мефурӯшад. дар асри 21 оправданияро дидест, не шумо чӣ оправдат кардест? инсонҳое ки ҳастанд чиптаҳоро мегиранд як лухт, баъд аз ӯ онҳо метавонанд ки дар болои ӯ нархгузорӣ кунанду фурӯшанд нархи худро. инҷа ҳукумат ягон гуноҳ надорад, айби ҳукумат нест. ин коррупсия шида истодааст. ҳукумати Тоҷикистон ё ки бигем ки аналитикҳо, психологҳо, сиёсатмадоро, ино гуноҳро бурда дар кала як кас зада истоданд, худошонро тоза кардестанд, гӯё ки дигар дар инҷа ҳукумат ягон айб надорад. мо 1 миллион бор пешниҳод карда истодем, чаро шумо тариқи онлайн намекунед чиптаҳотонро? чаро шумо барои мардум интернети дуруст наметиҳед, ки чиптаҳоро як инсон як лухт нахараву дона дона бай нафурӯшад? чаро як инсон наметавонад аз хатлон шишта рейса бибинад, дилхоҳ рейсша ихтиёр кунад, онлайн пулша бигзаронад, онлайн чиптаро бигирад, ки ҳамон як лухт мехаридагӣ инсонҳо нобуд шаванд, дигар он як лухт харида натавонанд? аз куҷо гирифта истодем шумо ин афандибозитона? баъд аз ӯе ки мо ва фикри озоди худа мегием, барои мардум роҳнамоӣ мекунем, баъд унвони террорист, экстремист, сепаратист, иғвоандоз, хоини миллат, душмани миллат изваниёро да мо мезананд, дар ҳолате ки мо мехоҳем ки сатҳи зиндагии мардум, яъне тоҷикистонии мо осон шавад. чаро мо пересадка надорем? ҳама ҷо қатъи мо аслан азия ҳукуматдор нестем. тамоми ҳамин азия ино ҳукумат нестанд, ино як мафия ҳастанд ки омадагиянд, як тӯпой ҳастанд, намедонанд чӣ кор кунанд. бахилӣ, иш айма, иш айту, иш айма, дигариш айту. и чӣ ахмақбозӣ аст аслан? и чӣ ҳукуматдорӣ аст? ҳозир ман медонам, ҳозир агар хоҳам ки билет гирем, чипта гирем, любой давлат дилхоҳам дуруни Аврупо ихтиёр мекунам, ӯ тарафаш Италияро ҳозир ихтиёр мекунам, барои ман 333 таи дига пересадка нишон медиҳам. 333 таи дига дар тамоми кишварҳо ва кишварҳоро шаҳру ноҳияҳош, алоҳида аэропортош барои ман нишон медиҳад ки хоҳӣ через Германия бира, хоҳӣ аввал Франсия парвоз кун, баъд аз Франсия Италия парвоз кун, хоҳӣ намедонам як ҷои дига парвоз кун, аз уҷа хоҳӣ прямой рейс аст. чӣ ба мо ин имконията азия надорем? ин чиз нест ки боиси монополия, боиси коррупсия шиданаш. чӣ ба мо надорем? пересадкаи мо Алмата қатъӣ бошад, пересадкаи мо Ташкент қатъӣ бошад, пересадкаи мо як шаҳри Ӯзбекистон қатъӣ бошад, намедонам як Бухоро қатъӣ пересадка дошта бошем, намедонам Самарқанд қатъӣ пересадка дошта бошем, намедонам Туркманистон қатъӣ пересадка дошта бошем, намедонам Алмато қатъӣ пересадка, намедонам Астана қатъӣ мо пересадка надорем. чӣ ба ин имкониятҳо барои мо нест? як ҳамон интихоботи мо ҳам як президент аст, бояд номро интихоб кунӣ.
ва як ҷо сафар кунем як интихоб дорӣ бояд ин самолёти Эмомалӣ Раҳмон қатъи бояд билетта бигирӣ инам та бипарӣ бирай. ҳамаи чида мо як интихоб дорем. чӣ ахмақӣ аст аслан? чӣ ба мо надорем Туркия қатъи надорем, чӣ ба мо Озарбойҷан қатъи надорем пересадка, чӣ ба мо Армения қатъи пересадка надорем, чӣ ба мо Грузия қатъи пересадка надорем, чӣ ба мо пересадка надорем? ман баъзан ҳолат кишвари Аврупо худам сафар мекунам, пересадкаи ман баъзи давлатҳои арабӣ қатъи мешавад. барое ки мада арзонай ман мегирамаш, ҳеҷ гап надорад. як рӯз дига тратит мекунам, зато як тамошои дига мекунам. азиҷа мепари як давлати дигар мераи арабияй, бо аюҷа мепари бо Аврупо медроӣ. барои чи ин имконият барои мо дода намешавад? Нест ин имконият. мо бояд яктай ҳамо Тоҷикистон бояд рост Москва парвоз кунем. аз ҳамо Тоҷикистон бипарем да Москва фироем. инаи аст ахмақӣ, инаи аст монополия, инаи аст ки инсона ба коррупсия талқат мекунад. дигар вибр нест. дигар интихоб нест. мисле ки дар дунё охира он як духтар мондагӣ аст, бояд онамро бигирӣ. кал аст, кур аст, шал аст, инвалид аст, нимш нест, бояд онамро бигирӣ. дигар духтар нест ки ту интихоб дошта бошӣ. ё ки дар дунё як бачаи дига мондагӣ аст, кал аст, кур аст, бояд нам духта бирасад. айнан ҳамин чидагӣ аст ҳозир. баъди боиси коррупсия намешавад. ин чизе намешавад ки валютаро дар Тоҷикистон ҷойҳои пул иваз кардана маҳкам кардан ки ин боиси коррупсия шуда истодааст. яъне ки пулҳо, долларҳо ба давлат наёмада ба дасти шахсиятҳо гашта истодааст. иёра гирифтан маҳкам кардан валютаро. дар бозорам валюта. чаро ин авиакасотро маҳкам намекунед дар ҳамаи ҷо будагирад? чӣ ба инро ба тариқи онлайн намемонед? чӣ ба барои мардум интернет наметем фаро ки мардум на ҳама бигем ки тарафи оппозитсия аст, на ҳама тарафи Эмомалӣ ҳаст. баъзе инсонҳо аст Эмомалиram гуфтиам гапо парво надорад, оппозитсиярам парво надорад. ӯ мехоҳад зиндагӣ кунад просто. ӯ да сиёсатам дар кор нест, ӯ да дигар чизам дар кор нест. ӯ да похринай ки астай. ӯ мефораш зиндагӣ кунад. барои чи ӯро аз зиндагӣ маҳдуд мекунед шумо? агар 333 миллион видеои оппозитсияро бар дар ҳамин ютубш бидоз бугӯ ҳамира тамошо ки намекунад. ҳасти хеле инсоно. ва ин кам ҳам нест дар Тоҷикистон. на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар тамоми кишвар ин чизҳо кам ҳам нест. парво надорад. мегӯям соз бошад, управлят кунанд, ватан ма нафурӯшанд. хечон медонанд. мада чақа нашаванд. барои ма шароит бошад. манзарат. барои ман шароит бошад, ман бизнес ма карда рафтан мегирам. ман кор надорам дигашта. на оппозитсия да кор дорад, на ҳукумат да кор дорад. ин хеле инсоно дар Тоҷикистонам агар ҳозир мо бигирем 80% инами хеле инсон ҳастанд. на оппозитсияра кор дорад, на Эмомалиро кор дорад. ҳамин 20% ҳастанд тақсим аст ки нимаш оппозитсияра, ними дигаш Эмомалиро тарафдорӣ мекунад. мондаги 80% мардум да похринай ки чӣ кор кардестай. барои чӣ? барои 20% мардум 80% ҳаққи мардума шумо поймол мекунед. сабаб дар чӣ аст? ин аслан чӣ ҳукуматдорӣ аст? чаро барои мардум шароит муайён намекунед? шармандагии ту аст ки аз набудани интернет дина дар баромада дар ҳамо ОДКБ ки биромади парерӯз мурд интернетат. бек сабур кушт. Пуля попал, связь пропал. Чуть ли на первое место стоим на связь, на СССР, который был, мы чуть ли на первое место стоим. Гуфтаги министр, вазир алоқат, министр связь, Қадат бек сабурдин айхтам кишт партов.
дар байни ҳамин қадар давлат шармандагӣ як президент интернет надора ки выступат кунад ба ташаббуси қидат. Чуть ли на первое место мы стоим. Я бегал, крутил, головой бросил, ногой бросил, жопой бросил, стоял потом на ногой, еще помогал, родители помогал, все помогал. Ина результатыш. Ина мия результатыш. Ба амеди ки қидайтай овардай мондаиш як далбая ва сивияз асаст ки ина результатыш. оқибат шармандагӣ дар нам қадар давлату шармандагӣ чид ки сивияз надори гап занӣ ё света киштан ба фикрам нафаҳмидан ки ту выступат дори рубильника задан тарафи Афғонистон равон кардан света. Инаи бад шармандагита. Пуля попал, свияз пропал. Бадахшонда чи ба интернета кишти гуфт ки пуля попал, свияз пропал. Инами қидат буд. Ина имрӯз чӣ попал шид? Имрӯзам пуля попал шид, свияз пропал шид ки ту касофат ба интернет мондӣ. Шарманда шиди дар байни ҷомеа ки як давлат, як президенташ интернет намеёвад ки выступат кунад. ҳама депутатҳо нигаҳ доранд дар экран, Эмомалӣ қоқ шида монд, тамом интернет гум шид. Идаф бек сабур попал, свияз пропал. Анаи хел бинависенаш ира. Пуля не, бек сабур попал, свияз пропал. Як боиси шармандагӣ аст ин ҳукуматдории шумо. Воқеан ҳам як давлати ободамиёи зиндагӣ мекунӣ, як системаро я меомӯзӣ, як каме мехонӣ, як каме дар сиёсат гуфтиам гапо ҳушта мебарӣ ки чӣ аст ин сиёсат. Баъд мебинӣ ки Тоҷикистони мо як оғилхона аст. Як сиёсати оғилӣ доранд. Гово сиёсати оғилӣ. Ишабар дар охир бубанд, ишабар дар охир бубанд, дигариша дар охир бубанд, хара дар уҷа бубанд, гусалара дар уҷа бубанд, каҳш кун. Тамом. ҳозир депутат ва сиёсатмадорои мо айнан ҳамон шидагиянд. Иша иҷа бубанд, иша иҷа бубанд, каҳ битеш бихӯра. Парлумони Тоҷикистон як оғилхона шидагӣ аст. Ҳар як кадомиш бахчаи охир дора, мешинанд намуҷа каҳш мекунанд. ин аст воқеан бигем боиси шармандагӣ аст. Ва чизи худаш надора ва шармандагӣ карда инами ҷазир карда омадаистанда, ҳамин говзури қати омадаистанд, говзури қати. Ту розӣ нестӣ, ма мекушам атра, агар розӣ набошӣ. Зиндонат мекунам атра, розӣ набошӣ. Ту бояд розӣ бошӣ. Зиндонам бизнес шидааст, дигаршам бизнес шидааст, балинсаам бизнес. Мембрене як авиакомпанияро контрол карда наметавонад. Уш мега ки иҷа ҳамин ба фикрам ки ҳамин сӯзишворӣ нархаш боло рафт. Ман ҳамун сӯзишворӣ боло рафт барои ҳамун бояташ мегӯяд не иҷа сӯзишворӣ да вобастагӣ надорад. И ба фикрам ки ҳамун компаниё хичон боло карданда. Ҳам компаниё да форид боло карданд. Дар асли қазияро ман шумо да бугум барои чи нарх боло рафт. Барои чи ман гуфтам аз мусибати мардум ҳукумати Эмомалӣ пул кор мекунад. роҳи автобус яъне заминӣ баста шид Қазоқистон қатӣ. Ва ӯ медонанд ки ин мардум наравад дар Россия, мемранай гиш нагирад. хонаш вайрон мешавад, нони хӯрдан намеёбад. Ин маҷбур аст хонаша мефурӯшад, мошинша мефурӯшад, любой суммара. Мо дигар раҳ надорем ки ба Россия рафта ворид шавем. Мо надорем пересадка. Мо надорем пересадка через Эрон бошад, через Арабистон бошад, через Туркия бошад, через як Молдавия бошад, через як Узбекистон бошад, через ягон мо надорем ин пересадкоро. ё ин ки ақаллан роҳӣ мо надорем берун аз Қазоқистон як давлат тига қатъи автобусои мо барава Россия бидирояд. мо надорем ай тараф Афғонистон соз бошад. Мо медироем Афғонистон,
мерем у тараф қати намедонам ё ки Узбекистон мерем Туркманистон бо як тарафи дига қати ус бидроем Азарбайҷана ягон давлати дига қати ита бидроем ягон суб мо надорем ин раҳора мо якта интихоб дорем якта раҳ якта президент имрӯз автобусҳо баста шид роҳ нест нарха боло карда мегира тоҷик митинг намекуна тоҷик майдон намебирояд тоҷик ҳақ талаб намекуна тоҷик дами чизе битиш мегира мерава ози биги 10 000 сомонишка гирифтеста 20 000 сомонишка мерава мегира 100 000 сомонка тоҷик ҷалб намекуна хонаша мефурӯша мия билета мегира мерава Россия якта раҳи ҳаво мондааст халос дигар раҳҳо бастагӣ дар тупик мондагӣ ва едини ҷойи кор мекардагӣ мо ин Россия ҳаст мо дар дигар давлат рафта кор карда наметонем мо дар давлати худмон кор карда наметонем аз ин чиз ин ҳукумат суистифода бурда истода аз ҳамин чиз инами ҳукумат суистифода бурда истода агар ҳамин ҳукумат бидона ки шумо мехезен ранги Қазоқистон боре митинг мекунем барои боло рафтани нарх ку ин ҳукумат ҳеҷ вақт ин гахрира намекунад метарса я бача девнавиз мехезан миян дар намиҷа гуфти ҳамун гапо қоқоқоқ шатакашат мекунанд дар намиҷа ин ҳукумат дар ин чиз метарса ва медона уверени аст ки мардуми тоҷик ин кора намекунад мебар бардориш мега мо ин пешниҳода чанд сол пеш кардем ки авиабилетҳоро онлайн кунем компанияҳо худшон фурӯшанд онлайн ҳоҷат нест барое ки як инсон аз Кӯлоб биёяд душанбе расход кунад 50 сомон 60 сомон 70 сомон биёяд дар инҷа хоб кунад бо бирава барои як чипта харидан як инсон 500 сомон расход мекунад ки биёя дар душанбе як рӯз ду рӯз беста чипта бихара баъд бо бирава Кӯлоб ва бо дофи дига биёя ба парвоз кунад мо ин ҳоҷата надорем шумо баръакс карда истоден ин кора дар ҳолате ки барои мардум як шароит кунед авиабилетҳо онлайн фурӯхта мешавад тамом унамо далолое ки як лухт мехарану баъд мешинанд мефурӯшанд нашава ҳамин чиз проблема аст як чиптаи ҳавопайморо онлайн карда наметонем як ҳукумати бузург ба гуфти худтон метонем ки онлайн кунем ё ки не ё қувваттон намерасад инаи мусибатҳо аст инаи проблемаҳо аст вақте ки аз ин проблемаҳо ҳарф мезанӣ ҳозир ҷаҳон дар дуруни инамӣ аст ҷаҳон агар бовар накунед дар дуруни инамӣ аст китоба ман ҳаминҷа меоем китоб билета мехарӣ гостиницата снимат мекунӣ через инамиҷа ҳеҷ ҷо ай ҳами хонат як қадам берун намебироӣ як қадам берун намебироӣ инамиҷа шишта ҳамаш ай ҳамиҷа дилхоҳ корта мекунӣ дилхоҳ корта мекунӣ мошинам мехарӣ страховкатам платит мекунӣ ана штрафтам платит мекунӣ ҳамаи ҳамин кор ма дар ҳамин аврупо ёд надорам ҳамин қасол истодам чи штраф шидагӣ аст як нақлиёт аст штраф мешава як ҷо ман ёд надорам рафта дар ягон ҷо пул дода бошам ин чиза ман ёдша надорам штрафтам смс хати ҳамиҷа меояд смс хати меояд ай ҳамиҷа платитш мекунӣ смс хати ташаккур ки шумо ҷаримаи худа супоридем ва ҳамун чекаш бигем ки меояд сохранить мекунӣ мемонӣ имрӯз продуктара ба ҳамин харидестам продукта ман ҳамиҷа ҳозир мешинам медорам любой магазин чизи худша дорам аз авқот саркардагӣ магазинҳо дар инамиҷа ман намерам магазин ин ҳамиҷа мешинам медорам бедроёнка ё ки намедонам Кафлан
ихтиёр мекунам, медорам ҳамаи продукташ ҳаст, нархош қатӣ, ихтиёр мекунам чандонаи чӣ дар кор май, охир да окей мекунам, мега платёж, мега платёжа меҷиқӣ, картата мезанӣ, баъд 1 соат дар пишти дарат меорам, мега ки 1 соат баъд продукта дар пишти дарат мешавад. омада дар пишти дарат пакетҳо упаковка кардагӣ, ҳамаи заказ кардагӣ чиза дар пишти дарат. ҳеҷ ҷо намерад. пули света ҳамиҷа меспорам, пули газа ҳамиҷа меспорам, ҳамаи чиза пулаш инами ҳамара буд карда истодааст. имрӯз тоҷики мо тоҷикистони мо аз кӯлоб хеста душанбе кӯча ба кӯча авиакасса мекова ки ма билет бигирам. ин шармандагӣ нест? дар асри 21 ин шармандагӣ нест? дунё онлайн шудааст. ҳолиам тай манаш ҳам қадар кашол 60-70 диромадест, биромада сила места воғ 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 воғ. Е бас ки охи консо. Дигар ӯ замон нест. имрӯз бибинед дар ҷа шитам гап задистам, ҳама метавона бибина, Тоҷикистон наметавона. Интернет нест. камтар шарм кохи ту хоҳӣ ки президент шавӣ, ту хоҳӣ ки авлоди ту болои сари мардум президент боша, раҳбар боша, ту паданалат ақаллан бикӯ ҳамин шароита. ягон мушкилӣ надорад. ту агар шароит ташкил мекардӣ, имрӯз ҳоҷият надошт ма биромада зидди ту гап задан ма. ҳоҷият надошт ма ба инҷа хеле шишта гап задан ма. мерафтам кор макарда пишти зиндагим рафтан мегирифтам. манам аз ҳамун ҷумлаи ҳамун инсоное будам ки похрим ба сиёсатам ки меояд ки намеояд. мегаштам амай пай корам. Видеотам биёри тамошо намекардам, на ихта на оппозитсията. тенҷа гирда атроф, тенҷа мерафтам бизнеси хидмати намедонам, як корхонаи хидмат кор карда, дар ягон завод кор карда, зиндагима бурда дар пеши зану кӯдак хоб мерафтам. чӣ зур омада буд ма биём инамиҷа гап занам туда? барое ки нест ҳамин шароит. ма маҷбурам биём гап занам. ин вазифаи ма аст. ман инра накарда истодам, ман фардо бирам вазифа бигирам дар Тоҷикистон, раҳбар бошам, раис бошам. мада нахрин ягон вазифа дар кор нест. агар нахел бигирӣ. ман хидмат закритӣ кардан дар калаи хидм ку проблема гирифтан намехоҳам. ин чиз ин кайфи ман нест. кайфи ман кайф кардан аст. ман як инсони озодам. ман мефурам отдих кунам, кайф кунам, ресторан бирам, бишинам, кӯҳ бибурам, шашлик кунам, отдих кунам. вақте ки як миллатаки бардӯш гирифтӣ, ин чизоро намекунӣ дигар. ин чизоро як тараф мемонӣ. ту кӯшиш мекунӣ барои ҳоҷияти мардум кор кунӣ. шабу рӯз дар ҳамунҷа бигардӣ. камбудиёро ислоҳ кунӣ, бигард. ман таърихиш надорам хеле чизда. ман инра барои вазифаам накарда истодам. ман инра карда истодам ки то ки инсоно ислоҳ шед. ислоҳ шен бишинен дар ҳамунҷа. шуморо ҳеҷ ка бира намега. бишинен, не ки ислоҳ шен бикунен ҳоҷияти мардума. натен мардума азоб натен. халқа ғам натен. нагира бечора халқ аз суғду аз ким куҷо биёя ай душанбе намедонам билет бикова. тайёр кунен, бисозен, бигзарен тарафи намедонам маҷозӣ бигзарен. мардум битона дар қишлоқ дар байни худа дар хона шиштагӣ гуфти ҳам гапа пош дар болои пош дар бараш ҳам чой гарм бага ҳамун телефона тая Россия рафта биём. ҳамта телефона бигира бидрои ҳамун рейсора бибина дилхор рейсша бигира парвоз куна бирава. дига ҳоҷият надошта боша ки ӯ бечора ай қишлоқ хеста занак 4 та килчак душанбе билет харӣ мерам. бача куҷо равм хоб кунам? хонаи ки равм? фалони одам дар общежит зиндагӣ мекард. инами аст ки душанбе бардак шида истодааст. як одам меояд бечора аз як деҳот меояд, як менталитети деҳотӣ қатъӣ меояд, 2 моҳ 3 моҳ дар душанбе мемонад ки билет бигирав бечора. мефаҳме намира чӣ проблема аст?
من از بیگانگان نمیگم، از خیشای خودم میگم که از دهاتا میویم بیچاره کو 2 ماه میمونن در دوشنبه، یا خیلیش 2 بار 3 بار میویم میروه تا که چیپتا پیدا کنه. این چی پرابلم هست؟ این چی پرابلم هست که شما حل کرده نمیتونید؟ نجات بخشی سیاره یه بار بیدار شه، هوشیار شه، بگی حجت مردم حل که نشوه این کارو. تو خودت مردم با کروپسیا تلقات میکنی، بعد میخیزی من ساختار قدرت‌های کروپسیونی را من گفتم ها کی بودو؟ این چی حجت داره این چیز؟ نخرین در کار پرابلم را خودت ایجاد کرده، با خودت میبروی میگوی که پرابلم شده، این مشکلی هست، اینا پیش راشا گرفتن در کار. پیش رای نه آسان شما گفته ایستودم، یگان مشکلی نداره. میگیری آنلاین میکنی، اویا کمپانی هم آنلاین میشه، آنم پرابلم از بین میره، خلاص حاجت نیست یک آدم بگیره اویا کاساک شوی یک پرابلم های پول های بین رفت کو والیوتا پرابلم های بین رفت. چی خیلی رفت در حالتی که بستنش اجازت ندادین. عینا نمو موبایل کارکنو را گرفتیم، پرابلم های والیوتا های بین رفت. اینه میرم ای باین بگیری اگر همین اویا کمپانیای کساچوی ماساچوی نمیدونم در درنیا واگن کساچا کداگی شما کجا میرین او اووردگی در اونجا بولوش دا پول موندگی او پول ارندش هم میگیره، پول دیگرش هم میگیره، با خودش فایدهش هم میگیره. همه چیزو باید ای باین برود پس محکم کنین، این چیزا آنلاین کنین برای مردم امکان بده. رسخود مردم این دمه گوی که درس خونتون داستارخوره کلو مصرف زیاد نکنه داریم، همه یک داستارخواه یک با یک باشه باز اونجا آدم ها خوردانی نمیوین، دعا کردنی میوین. این را حساب نمیکنی که یک آدم بیچاره ای کولاب یک کولاب یک خوالی نمیدونم از کم کجا بیچاره میوید دوشنبه با میگردن میروه اون خرس خود فکر نکردی را یه باره مومدی همین مصرف ها را کم نکردی برای بستن در کار بدی چیزو بیا که یکم طرف مجازی هم حرکت کنیم. نمیشه وی اپوزیسیا زیدی تو گپ میزنه ما همه را بکشیم. تو آماده که اپوزیسیا گپ نداره دیگه تو گپ زنه، تو شرایط معیو که حجت نداره که اپوزیسیا بخیزه برای تو گپ زنه دیگه نیست. یه حجت از بین میره گپ زدن. چی بگن تو را؟ اینترنت نیست؟ اینترنت هست، هیچ که گپ نمیزنه. بلیط رو ای خونه خریدیستن ای خونه خریدیستن، هیچ که گپ زدن نمیتونن در این سوال. اینه مشکلی ها از هموطنای عزیزم. در حالتی که ما گپ میزنیم و تمام عنوان دنیا را در کلای ما میورن میزند که تو تروریستی، اکستریمیستی، تو نمیدونم بالا و بتر، خائن ملت، خائن دولت، خیانتکار. همین چی خیانت هست؟ من کدام ملت از خیانت کردم؟ کدام دولت خیانت کردم؟ در حالتی میگیم که خطاگی ها را اصلاح کن. وظیفه ما گفتن خطایی است. من نمیگم این حاضر امام علی استعفا نمیگم، امام علی بیست یکی اصلاح کن، بیا طلبات جواب ده، بیا طلبات مردم جواب ده، اتویچت که بهوده گرفتی اتویچت که گرد اطراف کم که اخرانتا پول ملت برای حمایه خودت اویلت رسخود نکن و نمون پول به حجت مردم رسخود کن. تو را هیچ که پاکوشنی نمیکنه، هیچ که در کار نیستی. بجق نبیروتا کمتر، دختراتا بجق، فرزنداتا بجق. در دوبای در خارج میلیارد پول ملت گرفته برده در اونجا کیف صفا نکنه، خونه و در ماشینای لامبورگینی پالماگیرنی خریده در اونجا. بجق بیار پول ملت با ملت در حجت ملت استفاده بر کو بینم کی زیدی تو گپ میزنه. من خودم میام در برات میستم. تو بگی حجت مردم بکه، حجت ملت عذاب نکشه، خلق عذاب نکشه. من میام در برات میستم، من باوری دارم خلق در برات میسته.
نه که تو بدزدی برای ها بگه که خلق بگه که آفرین تو زوری تو دزدیدی نبرا دزدید نبرا تا وردی جموندی دومات تا جموندی قدا تا وزیر موندی آفرین آفرین زور زور بیست مردم ایران نمیگه مردم پروتیفی میبروین انا ایجا تو داخل دشمن پیدا میکنی انا ایجا تو انسانایی را پیدا میکنی که نمیخواهم بدن ایترا گناه را من نکرده استودم گناه را تو کرده استودی من کوشش کرده استودم که ای انسان اصلاح که ای چیزا پیش راشه بگی تو که مردم این خیل بیچاره عذاب نکشه در حالت ره بسته شید باید تو سمالیات باز ارزان کنی نه اینکه قیمت بری ارزان کنی در این حالت سمالیات ریسو را 2 برابر زیاد کنی برای چی؟ برای که انسان هایی که نمی داشتن اونو به زمین می رفتن امروز حاجت ندارن و در سمالیات سوار شوند تو مجبوری که او پرستوپلینی کنه بدزده یک کار کنه نمیدونم امروز در افغانستان برای چی انسان ها گودکاشون رو برآورده فروخته ایستادن برای چی؟ برای که اوجه تونا مجرد دوید کردن آوردن و تو هم خلقه همون طرف دوید کرده برده استی در حالت که شانس بتی برای خلق نه تو باید بجقی برای که یا بخیزن یا مرا چپا میکنن انا یوش بخیزت را سخت چپا میکنن باید در این خیلی حالت ریسک باید فروری در حالت کرانتین شید 28 روز همه جا محکم شید فقط دستافکای پروداکتمون 28 روز دستافکا به پول شید حکومت قرار برآورد که مغازینا را که دستافکاتون به پول کنید یعنی مردم برای دستافکا پول نگیره یعنی بردن توندا پول نگیره نه مردم 28 روز دستافکا به پول شید هر چای مغازی زکاس میکنید فقط پول هم پروداکت را میسپوری میورن میتونه برای آوردنش پول نمیدی ببین حکومت این قرکم باشه این قرک قیمت نیست دستافکاش مثال گیرم همون $3 است $2 است $2 با فکرم خطا نکنم $2 این قرک هم باشه $2 هم باشه برای مردم آسانی آورد $2 آسانی آورد زکاس میکنی پروداکت را میره در پشتی درت میمونه پولش سپوریدگی است اما $2 نمیسپوری یعنی $2 مردم دا کمک کرد حکومت همون شب روز قرار برآورد تمام مغازینا خواهش شما دستافکا به پول است دیگر مردم چی نکنیم برای مردم کوچه برآمدن نمیتونه ات چی کار کرده ایستودی کجا شدی سیاره بخشیت نمیدونم نجات بخشیت کی را نجات بخشیدی نمیشه در همین روز شب روز که ره بسته است نمیتونن اتوبوس رفته تو نرخ سمالیات باز ارزان کنی در حالت قیمت بردن باز ارزان کنی 10% 5% برای ملت ارزان کنی که ببین ملت با چقدر دوستت میداره 5% ارزان کن 3% ارزان کن 2% ارزان کن 1% ارزان کن برای مردم 10 سومون ارزان کن بو که راه بسته است که مردم دا قیین نغلطه 20 سومون ارزان پولی سمالیات 30 سومون ارزان 20 سومون ارزان 10 سومون ارزان هیچ که ایتی نمیگه 50 در 50 سکیت کش کن برای مردم 10 سومون ارزان کن پولی سمالیات بگو بیلت 3000 سومون است از ما 2990 سومون کردیم 10 سومون ارزان برای مردم بکه برای مردم نه اینکه او سمالیات 3000 بود سومونه حاضر 5000 بوده 5000 حاضر 8500 کنیم میگیرن مردم میگیرن 10000 هم کنی میگیره خمه 8.5 تشکیل مردم سختی باید چی نشه 8500 سومونش که برای این است که مردم خلق ترا بد میبینه در نهمیجا ملت ترا بد میبینه میفهمی میره دوستوی عزیز هموطنوی عزیزم نمیدونم وقتی بازم
як бигем унвони дигар шояд ки боз дар давоми срокмон агар чӣ шава бояд мо як соли дигар барои гапам дабавичид иншоалло ҳамин қати пажизинам пирра кунем ва ду бор дигар пажизина пирра кунем. Як бор ша дар ин дунё шишта бимбирем равем, бо як бор ямр дигар бо амомалӣ дар у дунёам қарздор мемонем барои гапамон ки бигем камбудӣ аз давлат, камбудии ҳукумата бигем ки гап мезанем. Ҳамун видеоро барои шумо дар бораи чӣ гап задам кӯшиш мекунам аз видеои радиои Озодӣ ки ман шаб дида будам хостам ки имрӯз гап занам. Мехоҳам дар ҳамон бора хато накунам ҳамин аст. миннатӣ дар ҷустуҷӯи баргаи арзони парвоз ба Русия аз як чиптафурӯшӣ ба чиптафурӯшии дигар сар мезананд. ба қавли бархе аз онҳо, нархи чунин билет дар ин дуконҳо соат ба соат боло меравад. ман ҳамин сар омадем 4450 ба Москва. манам як соат назад мана 4700 кардесям. хай надонам вақти дига маҷбурем ки давида равем бо азо машаққат кашида через пересадку Екатеринбург екатеринбург Қурғонтепа Екатеринбург ҳам хеле роҳо шуда ба шаҳри Шереметов хай як балон кардам ҳамҷо маҷбурем ки 100 сум 50 сум эконом карда дар хонамон монем равем чӯ кунем дига. дар чиптафурӯшиҳо мегӯянд ба онҳо сабаби қимат шудани чиптаи парвоз ба Русия дар чанд рӯзи охирро шарҳ надодаанд. ба қавли онҳо, нархи чиптаҳоро ҳам ширкатҳои русӣ ва ҳам тоҷикистонӣ боло бурдаанд. ҳафта пеш 3000 3500 буд, аз 5000 та 6000 сомонаш диге. дар оҷонсии авиатсияи граждании Тоҷикистон сабаби болоравии ба якбораи нархи чипта ба самти шаҳрҳои Русияро шарҳ надоданд. аммо намояндагони ширкати Ютер мегӯянд, ин болоравӣ ба гароншавии қимати маводи сӯхт бастагӣ надорад. фақат талабот ба дарёфти чиптаи ҳавопаймоҳо ба самти шаҳрҳои Русия ба маротиб афзуда аст. از تعطیل 12 روز مقامات دولتی رسیه همینجا تحویل خطر بود که 12 روز بود رفت آدمو برافته شد که من رو موقع نه پتین درو میتونم نه دیگه درو میتونم موجوده ما کل کنه ایرده تاخر آورد پتین نگیستگی کل کنگی نیده آورد یا رفته با چکو چکو میکنه usted آدمو خودش دوسته شدگی من بعدی داوم مورا تاکرم بیدیستنه اگه زکون مبین که خراب رام کن خراب کام کن. таҳлилгарон ҳам бар инанд ки ҳоло сабаби болоравии қимати чипта ба самти шаҳрҳои Русия афзоиши талабот аст. нархи билет метавонад бо ду сабаб боло равад. аввал ин ки талабот зиёд мешавад ё ин ки хатсайр ва парвозҳо монополия карда мешавад. чун ҳоло байни тоҷикистон ва русия ширкатҳои зиёде ҳавопаймоӣ парвоз мекунанд, монополия кардан тақрибан ғайриимкон аст. пас метавон хулоса кард ки сабаб бештар шудани талабот аст. баъди бештар аз як соли қатъи парвози мунтазам миёни Тоҷикистону Русия, моҳи апрели соли гузашта он дигарбора аз сар гирифта шуд. дар аввал шумори парвозҳо кам ва талабгорони сафар зиёд буд. аз ин рӯ навбати дароз ва ҷанҷол барои харидани билет ба вуҷуд омад. ҳоло ҳавопаймоҳои ширкатҳои Ютер, Уральские авиалинии, Сибир Ямали Русия ва Somon Air Тоҷикистон иҷозаи парвоз байни ду кишварро доранд. мо гап задем дар бораи ана ҳамин мушкилӣ ки мисол гирем чӣ қадар сари мардум зулм меёранд ки барои миллат ҳадақал аз ин талаб надорад рафта дар дигар кишварҳо бигӯем ки як луқмаи хида ёфта истодан як шароити як инсон мисли инсон рафта омадани худша як ҳукумат таъмин карда натониста истодааст. ҳоле ки ӯ инсонҳо ҳамаш биёнд дар Тоҷикистон кор таъмин кардан як тараф нестанд. фақат як шароити роҳ, як шароите ки ҳамин инсон як оромтар рава ва оромтар осудатар биёя агар рафта омада бихоҳад. ҳамин осудагиро ин ҳукумат 30 сола таъмин карда наметавонад. медонем проблема сари чӣ омада истодааст. гап дар сари кӯча ва гила асфалту рақсу бозӣ нест. гап дар сари ки миллат мехоҳад як ором осуда якҷо рава ва як шарт шароите бошад ки ба оҷо ором осуда барбигарда биёяд. яъне ки ҳамин ҳоҷияти миллата ҳал карда наметавонад ҳукумат. гап дар сари ана ҳамин буд. ҳаматан умедвор ҳастам ана гӯем ки
мо шумо якдигарро фаҳмидем. ҳамватанои азизам, ана гӯем хафагарӣ дар байни мо шумо нест ва камбудиам дар байни мо шумо нест. кӯшиш кунед, талаб кунед аз ҳукумат гуфтани ҳақиқат. бигем хая дар ин ҳукумати беақли мо ки ту гап зади террористӣ не ки, аммо инсоне ки вақти камбудиро мега бояд ӯ инсона боз қадр кунӣ. ҳукумат бояд я оппозитсияро бояд қадр мекард ки без оппозитсия аз камбудӣ гуфта истодааст. ва имрӯзам боз охирашдан бозам мегӯм ки ҳукумати Эмомали Раҳмон, агар хоҳӣ ки миллатро бад набина, агар хоҳӣ ки рӯзе шава ки ҳолат аз Қазоқистон бад нашавад, ба амеди ОДКБ ба амеди ягон чӣ нашавад. ва нахели ширкатҳое ки нахели компанияҳое ки дар сари миллат зулм мекунанд, иёро ай байн бардор, кӯшиш ки интернета хуб кӯ барои мардума ва ин чизҳоро бигем ки чизо барое ки қимат монополия нашава, инҳоро онлайн кард. ҳамаро миллат битона онлайн аз карта, ай картаи худ маблағ партофта ин чиптора ба ҳамон нархи худаш харидорӣ кунад. На ин ки як одам шиштагӣ бози бигӯяд 4500 сомон, баъди 2 соат бигарди биёй бигӯяд 4850 сомон шид. дар як соат уже нарх ба 250 сомону 350 сомона боло биравад. Дигар ҳамватанои азизам, ҳаминҷа бигем ки мо шумо бигем шабахайр мекунем. ана чӣ камбудӣ буд, чӣ ягон гапҳои хато буд, умедвор ҳастам ки мебахшед ҳаматон. ягон гапе чӣ гуфта бошам, аз ҳама муҳимаш падар, модар ва наздикони мо дар бахти мо сеҳату саломат бошанд. ва мо шумоам дар бахти наздикҳо ва азизони худмон сеҳату саломат бошем. дӯстои азизам, бо шумо буд бародари шумо, ҳамватани шумо, як қалавбача аз Танаев. камеам боша аз камбудии ҳукумат, аз камбудии бигем ки миллат, аз танқиси гӯем ки ҳарф задем. худо кунад ки ин ҳарфҳои мо ба гӯши кари баъзе карон рафта раса ва гӯем ки баъзе карон шояд як каме як иқдоме бигиранд ки гунгу карон дар давлати мо гунгу карон ҳукмрон ҳастанд ва ҳамон гунгу карон дар рафта раса ҳамин чиз, то ки як иқдоме бигиранд ва пеши раҳи ира бигиранд, сафари миллати мо бигем ки беғам боша, беғусса боша, бедаводав боша. дар ҳолати сафар карданаш миллати мо орому осуда боша. ҳадди ақал дар дигар кишварам кор карданда ин миллати мо орому осуда рафта биёяд. боқӣ ҳамаи худмона ба худо ва офаридгор меспорем. худо кунад ки ояндаи мо хуб шавад. саломат, сарбаланд, хонобод бошед. падилид кардан, лайк мондан ва подписатсия карданро фаромӯш накунед. суханҳои мо бидуни парда ҳаст, ошкор ҳаст барои миллат. поддерживат кардани канал дар дасти шумо ҳаст. агар ки то чанд ки шумо поддержка кардем, мо ҳамон қадар кӯшиш мекунем аз маълумотҳо бигем ки аз дигар чизҳо масъалаи роҳи ҳалша ёфта гап занем ки чӣ кор кунем ин чизҳо ҳал мешавад. дигар ғавғову ҷангу ҷанҷолу разбору чизҳоро як тараф мемонем. ин канал бидуни парда, яъне ошкор гап задан аст. дар инҷа ошкор гап мезанем. ходими халқ аст, дар хизмати халқ аст ва аз он ҷумла ҳамин масъалаҳое ки мушкилиҳое ки сари миллат меояд, мо кӯшиш мекунем мисли имрӯза бар ин роҳи ҳалша пайдо карда ҳам танқид ва ҳам пешниҳод кунем ки ин корот хато ҳаст, яъне инҷаш танқид аст, ва ҳам пешниҳод кунем ки роҳи ҳалаш чӣ ҳаст, яъне чӣ хелера мо бояд ҳал кунем. ва имрӯзам худтон шоҳид будед, ман ҳам камбудиро гуфтам, яъне ҳам танқид кардам аз камбудиҳош ва ҳам роҳи ҳалшам пешниҳодам кардам. дигар боқӣ фикр назартонро метавонед дар коммент бимонед. ҳамватанои азизам, то дидор.